салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон мерасонад ки тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон рақами 207-7 аз 30 апрели соли 2016 дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаҳои алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он, ҳамаи шаҳрвандон бояд симкортҳои телефони мобилии худро санаи 15 феврали соли 2022 дар ширкатҳои мобилӣ дар асоси шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии тоҷикистон намунаи соли 2014 аз нав ба қайд гиранд. айни замон чанд миллион шаҳрвандон бо шиносномаи нав таъмин шуданд. ҳоло наздик ба 4 миллион шаҳрванди тоҷикистон бо шиносномаи нав намунаи соли 2014 таъмин шуданд. ҳангоми аз нав ба қайд нагирифтани симкортҳо шаҳрвандонро чӣ интизор аст? агар ин дафъа ин амал таҷдид нашавад, беш аз 2 миллион шаҳрванди тоҷикистон аз алоқаи мобилӣ маҳрум мешаванд. тибқи иттилои хадамоти алоқа, то ҳол 2,4 миллион муштарӣ аз симкортҳои бо шиносномаи кӯҳна сабтшуда истифода мебаранд. ин 40% ҳамаи муштариёни мобилӣ ба қайд гирифташударо ташкил медиҳад. операторони мобилӣ ба ҳисоби миёна 80,000 симкортро тамдид карданд. муштариёни ширкатҳои мобилӣ ҳама сола барои алоқаи мобилӣ 3 миллиард сомонӣ масраф мекунанд. ба инобати оне ки то ба охир расидани давраи номбурда муҳлат кам боқӣ мондааст, баҳри пешгирии навбатпоӣ дар оянда дар назди хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирӣ ва нуқтаҳои қабули ширкатҳои мобилӣ аз шаҳрвандони дорои шиносномаи намунаи соли 1996 хоҳиш карда мешавад ки оиди саривақт иваз намудани шиносномаҳо ба хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳр ноҳияи ҷои зисти худ муроҷиат намоянд. тибқи фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, ин тадбир барои саркӯбкунии ҷиноятҳо ва ҳамлаҳои эҳтимолии террористӣ ки бо истифода аз телефонҳои мобилӣ содир шуданд зарур аст. оё шумо симкортҳои худро аз нав ба қайд гузаронидаед? агар не, пас шитоб кунед то беогоҳӣ хатти алоқаатон қатъ нагардад. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда, хайр.